ассалому алейкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо боз як канали оилаи тоҷикро шинос кунам, ки дар ҳамин шаҳри Россия зиндагӣ мекунанд. Оилаи калонанд, влогҳои оилавӣ доранд, пухту пазҳои зебо доранд, дар бораи фарзанд, тарбиякунӣ маслиҳат медиҳанд. худшон шахсан телефон карда да ман эҳтиромона хоҳиш карданд, ки дар ягон ҷо ман кор карда наметавонам, хоҳиши кор кардан дорам, оила калона мехоҳам ба воситаи ҳамин каналам ягон маблағе ба оилаи худ ёрдам бирасонам. хоҳиш мекунам сухани моро дар замин намемонед, омада дар каналшон подписатсия мекунед. қариб омадагиянд ки 1000 шаванд. як ҳами апаҷони моро дастгирӣ мекарданд ки 1000 мешиданд. мақсад бисёр ҳам дилшон шод мешид, шумо ҳам савоб мегирифтед. иншоалло суханои моро дар замин намемонед. ҳатман омада аз номи канали мо салом расонед. силкаи каналш дар якум комментария закрепино карда мешавад. умедвор ҳастам ки якчи не якчи аз ҳамин канали апаҷони мо барои худ мегиред. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат дӯстони азиз. ассалому алейкум дӯстони азиз. рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. бисёр комментариҳо шидагӣ бад пеш аз ид ки шумо нишон диҳед ки ай субҳи содиқ то бегаҳ чӣ кор мекунед. ҳамин наворҳои ман ҳамаш ай субҳи содиқ то мақсад шомай саҳар кати нами буза ҷӯшидан. ҳозир 1 соат ҳамия сиросир кардам, ба зур қапидам кардам, менависта буд ки қандтиен дига намегиреза. накази дата қанд овардам. мехӯрем. баҳай бузака ширин кунем да широш ширин ширин шавад. чақаре ки шириш кам шуда, беҳад кам шуда шириш. ҳаво гарм бадай иштиҳо надорад. ғалтонди ма анаки меҷӯшемта. баъди ҷӯшидани буз ина ҳамаша омадам дарвоза равӣ кардам. бо якум ин бузи ҷӯшидагим омада ки да ким ки ҷоя иҷа анаки мерам да иҷа ду оғулай да ду оғул камкамаки дромадагия воша ай уҷа ёша ай иҷа ҳамаша меброрум, ҳамаша меброруму мебарам адир ёшда и оғулан. рафте рафте бурое ина ёш рафтан.
این майдача 4 рӯзаши як рӯз пеша и беда ин рӯз 4 рӯзша очаш ки ҷо боша бачаш майда ки баъд мегӯм ира набарам хайрат ки тонистимаш дроварда ту бира ина мита ҳар рӯз ҳамин ҳол ира дровардам абрад на бира намебарам атра бачат гум мешава будро қати сросрак будро ҳавли будро давай молодец даршарис мекунам аки ёра бинӣ ҳамашон дар ин параи хона ҳанд агар ҳамин ҷа мешава бимонамшона ё ҳамин ҷаҳан барои ё камӣ мекунад ё меравам боҳо унао пеши хона пеши дарвозаи ҳамсоя барам қаёра анамиха мебари як бор азоб кашида то лесао неким роҳат ҳам иёда ҳам хидмда акдрун бадрuni инамиҷа сросир рафтем бадрuni дарахти чиқриву пастӣ ё мара медавонанд ҳар рӯз рафтем ана бировардам шона кадара туғришон кадам ба меган таказ мекини охи медави тамошобинони азиз рӯзи гузашта бачааке ки ман дар каналам гуфтам ки дуромада каналшона дастгирӣ кунед анаму бачаака рости ман пеша айдқати модаршон гап задагӣ будам дина бо хами надорӣ кадан ки раҳмат ки дастгирӣ кадем баъд навистанд ки мо дар балнисаем ба оператсия кардагием оператсияшона кардиян дина ҳози бачаака реаниматсия бировардиян худоҷонака шифои комилиш бития биён ҳама каса даст ба дуо мебардорем ки кадом модаре ки дар иҷа модарое ки ҳамихел гуфтум бисёр дар комментариҳо нависиданд ки ай мо ҳам ҳамихелай худованд ҳамаи он фарзандое ки бемор аст шифои комил битияд дар ҳамаи ҳамихели оилаҳое ки ҳамихели бачаҷоно доранд худоҷон шифои комилшон битияд он касоне ки фарзанд надоранд худованд соҳиби фарзанди солим ба чор шикли дуруст кунашона бисёр хоҳиш карданд ки мо ба ҳамихели бачаҳорам муҳтоҷем ҳар як оилада ҳамихели проблем мешуда яке аз ҷиҳати шавҳар яке аз ҷиҳати фарзанд яке аз ҷиҳати бехонагӣ яке аз ҷиҳати худованд ҳамаи мушкилиҳои мо шуморо осон кунад модароне ки шумо калонсол ҳастед дар ғарибӣ ҳастед дар ҳаққи мо дар ҳаққи ҳамихели оилаҳо хоҳиш мекунам дуо кунед дуои шумо тез мустаҷоб мегардад худованд гуфтаги ай он шахсон дуои ҳамаро қабул мекунад лекин дуоҳои модарон бешаку шубҳа қабуланд инак як трактор гузашт ҳамаша пароканда карданд ки бо ҳама як ҷамъ кирд сарҷамъ инай дарахти чизе ҳаст сирха када дилона ё дилона иқамай даҳакаи дилона ако мошалло мо доштем дар ҳавлимон калон буданд тамом ака ӯзша медоне ки киҷо мебарамшона бо омада аз хона иншоаллоҳ ки давом метиҳем иҷа тамошобинони азиз абеда хостам камтар пилимен кунам пилимен шӯрбо ихе пилимени тоқама бикунам кӯдаком намехӯранд ҳамихе пилимени шӯрбогиша нағз мебинам бигем суюқиша рости гап дина ош кардагӣ будам то охирша тамом шид бениҳоят оши ба маззаи хушро омадагӣ буд барои креми торт савол доданд ки коробкаша нишон медоден дар канали ма дуроен ҳамин торти бисквитни бизанен меброяд ҳамин каналам аз саршавиш то охирша нишон додагием ки ба чӣ крем кардагиам чӣ андохтагиам ҳамхе копия ҳамо ман кардагӣ будам дар ид баъд барои бринҷи ош савол доданд ҳамихели бринҷи прозрачни обични бринҷи 5 килоҳая ягом чи наистагӣ нестая ки ман ягом маълумот битим рангем хели бринҷои девзира бариная неким бринҷи ширадора кай хели бринҷи вай нестай пластмаси нестай
баъд барои видеоро ки монтаж мекунам савол метиҳанд. мумкин подписчикои нав бошам. Барои ман як бор гуфта будам, видеома худам монтаж мекунам. ман ба камера видео намекунам, ба ҳамин телефони дастам навор мекунам. Телефонам нишон додагим дар влогом. монтажкуниро ай ҳами ютуб бизанем ки чӣ хел монтаж кардан дар кора, ҳамаша оддӣ нишон додагианд. ай ҳами ютуб ёдгирифтагӣ, мақсад пеши ягон кас ёд гирифтагӣ нестим, ё ки ягон каса телефон карда бошум ки фаҳмонда боша. ҳамихе ай телефон ай ютуб да ҳамаи чи ҳаста дуромадаш меям тамошо кунем, ёд мегирем. Тамошобинони азиз, ина ҳама пилменако ма печондам да кухнем ки афтоби ҷӯш буд, омада даи хонаи мо бангим даи устали круглим кардам. анака шӯрбочаша тайёр кардагим, оз мебарам меандозам, иншаллоҳ кӯдакоро ай печона тайёр карда метиҳам. ина тамошобинони азиз, тайёр шид пилменои морам. ин Муҳаммад Фотима да ҷирғод андохтагим, Мустафо ку намехӯра, якта тар бизаним, шамаидашон кардам, тортам бировардам. Муҳаммад Мустафо да иштиёи таом. Ман ещё сураи Ясина донистам дальше. Молодец. Фотима. Иҷа бигем бегаҳай аллакай баъди намози асрай. чисноком дар даруни алаф ай иси ид буд, ҳавли тозакунӣ, рости гап алафҳои ёрам беҳад калон шидан. ана имрӯз хостам ки бо шумо як ҷоя алафҳоро тоза кунам. хоҳиш мекунам то охири навор бо мо бимонед, ҳатман лайк монед. барои шумо тамошои хубро таманно дорам. از لذتی عمر به نصیب افتادی، از بحری خوشی زندگانی رفتی، به مر شدی بشی طبیب افتادی. ای تو دری جون آبی غریبی شد. اینا بینه چه تازه آزاده شد، همه‌شو چیندم алафоша. дӯстони азиз, анака чӣ кардам, шланга задам, чихеле ки чанд шуд борон мебора, рӯи ҳамин хока ба зур нимкола тар мекуна. анака ҳози хуш шурӯъ карда як лав ҳамаи анамиҷара омитим. як соат меравад, 2 соат меравад, 3 соат меравад, анамиҷара омитим. инаи духтари мара бине. наё иса, наё рувош при хок меғалти. муҳаммадҷона ҳавасш када ки ман обшакам. аввал пешта ки бачам, пешта. наҷиқ да боло гашнишдам про да дарини ҷӯякаш бес. инай алафҳои чиндагим бо ҳами қайдига аю параи забор туб кардам. яшада яҷоз мебардом мебарам гӯспанди тавлид кардаги да метим. оли аввал ҳами синабите ана миҷараҳо оиҷаҳо иҷа нога додан дар кора ҳамаи ҷоша. ҷӯякҳои помидорам пирри ов кардам, ҳамаи узелиноро ов дода шудам. як дамда кашид, ҷӯяк пир будагане пир будан. анаи помидорако машааллоҳ шудиян. шабине чанд қадар калон шуда. гуфтанд ки баргои поёнша букане, ҳама баргои зиёдиша бридам, ҳама баргои калонша монду. и параш помидори дарозак буда, як донаи хеле помидори дарозак.
салатуро ов надодум, гуфтум ки калон бад нашавад. Ҳамихе нормальни беста успети хурда накадестам калон шудиян. Зеленакҳоам хеле хушрӯ шудан ки ҳамаш якчена ова хушрӯ додем шона. Қатӣ Муҳаммадҷон, дӯстони азиз, дар ҳаминҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед, раҳмат ки наворҳои моро тамошо мекунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки кадоме ки дар канали мо подписатсия кардаги нест, ҳатман подписатсия кунед, лайк монем, беплай. Лекин мо бениҳоят хурсанд мешем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад барои дастгириҳоятон то наворҳои оянда. худованд нигаҳбонатон.